сохтани вирусро аз худ кардан мехоҳӣ? Пас ин видео барои туст. Ман ба ту нишон медиҳам чӣ тавр вируси зараровар ё ин ки вирусҳои оддии шӯхӣ бояд созид. салом ба ҳамаи шумоҳон тамошобинони азиз, шумо дар канали Tutorial TJ. ин видеои якумини ман мебошад ва пеш аз оғози ин видео ман аз шумо хоҳиш мекунам ки ба канали ман обуна шавед ва дар комментария фикру ақидаи худро дар бораи видеои ҳозира нависед. ҳамин тавр ба ман маълум мешавад ки меҳнати ман беҳуда набуд ва ба шумо ёрӣ расонд. агар шумо дар мавзӯи дилхоҳ видео дидан хоҳед, пас марҳамат ба комментария. вирусе ки мо бо шумо месозем хатарнок нест. ин вирус аз ҳама оддитарин намудаш мебошад. агар хоҳед ки ин вирус амали худро буд кунад, шумо бояд компютери худро хомӯш намуда аз сари нав ба кор дароред. барои системаи Windows 10 ва 8.1 дилхоҳ папкаро мекушоем. дар вкладкаи вид дар пункти расширения имен файлов галочка мемонем. баъдан папкаро маҳкам мекунем. дар рабочий стол якта текстови документ месозем. ба он ном медиҳем ва дар охираш нуқтабад менависем. баъдан бо тугмаи рости муш пункти изменитро интихоб менамоем. дар файли кушодашуда менависем собачка echo-off. ин хатти код пайдо шудани командаро дар консоли Windows манъ мекунад. аломати баён virus. ин хатти код оғози такроршавии вирус мебошад. сеюм хат бошад, барномаи проводникро мекушояд. хати чорум бошад, аз чорум хат ба хати дуввум мегузарад, яъне барномаи мо беохир мешавад. файлро маҳкам мекунем ва дар тирезаи пайдошуда пункти сохранитро интихоб мекунем. файли сохтагиамонро ду бор зер менамоем. ҳамин тавр мо бо шумо вируси оддӣ сохта метавонем. агар шумо хоҳед ки ин вирус амали худро буд кунад, шумо бояд компютери худро хомӯш намуда аз сари нав ба кор дароред.